ронандагони аксари ин воситаҳои нақлиёт мехоҳанд мошини онҳоро Бахтиёр Сидиқов таъмир кунад. Бахтиёр 15 сол боз устои мошин аст. истифодаи бензини тақаллубӣ ва олударо ва як сабаби таъмирталаб шудани мошин ба вижа корношоям гаштани муҳаррики он медонад. бензини ғаш хай метавонад кам сӯзад, клапанош сӯзад, ана поршениш сӯхтанаш мумкин аст. Айсо метавонад ки сӯзад. ин ҳарфи усто Бахтиёрро аксар ронандаҳо ҳам тасдиқ ва аз афзоиши сӯзишвории пастсифат дар бензинфурӯшиҳо шикоят мекунанд. Танҳо дар як соли ахир дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории кишвар масъулин беш аз 3000 тонна маводи сӯхти пастсифатро ошкор кардаанд. ин ҳам дар қиёс бо соли гузашта 20 баробар бештар будааст. маводи сӯхти бесифат ҳам ба таври тақаллубӣ аз ҳамсоя кишвар Қирғизистон ва дар баъзе ҳолатҳо аз Русия вориди Тоҷикистон мешудааст. ҷумҳурии Қирғизистон ҳам якта заводи нав жунда қати хитоиё кор кардесанд ки ин асосан аз ҳисоби мазут бензини автомобилӣ ва сӯзишвори дизелӣ чӣ мекунанд ки дар миқдори ҳамин маҳсулоти тайёркардаи онҳо миқдори сулфур зиёд аст аз меъёр. барои ҳамин бисёртар ба талабот ҷавобгӯ нест. аз ҷумҳурӣ ҳамун чӣ мегузарад ба таври қочоқ баъд дар бозори истеъмолӣ мо ҳаминро ошкор кардем. Реклама мондаги бензини тамғаи 92 ҳолон ки ба ҷавобгӯ нест ба ҳамун тамға. Мисол ба тамғаи 80 ҷавобгӯ аст. ин фиреби истеъмолкунандагон дар инҷа вуҷуд дорад. бозигарони аслии бозори маводи сӯхт дар Тоҷикистон Газпром, Фароз, Умед 88 ва чанд ширкати дигар аст ки нав ва тамғаҳои мухталифи маводи сӯхт аз ҷумла бензину гази моеъ ва маводҳои дизелиро ба харидорон пешниҳод мекунанд. дар нуқтаҳои фурӯши маводи сӯхт шикоятҳо дар бораи фурӯхтани бензини бесифат ва истифодаи бедалели тамғаҳои пешрафтаи бензинро рад мекунанд. масъулини ширкати хусусии Симоил мегӯянд баръакс барои рақобатпазир будан дар бозор онҳо талош мекунанд сифати мол беҳтар бошад. вале ронандаҳо дар ин бора назари дигар доранд. ҷои нуқтаи сӯзишворӣ дар куҷост замонавӣ аст ё не? масалан дар кӯчаам заправка кардам намешавад ки фақат бензин ки ягон мошинаки вайрон кард уро ёфта наметавонӣ. баъд деимаш ки ҳам ҷое ки заправка кардам Газпром ва санум заправка мекунам ҳамунҷода вай мешавад. як бор заправка кардем ки соз ки бошад баъдан ҳамунҷо тастани заправка кардам мекунам. خیلی کردیم 95 گرفتنی باشه 92 میتیان اگر 92 گرفتنی باشه 80 میگیرم میتیان. танҳо дар соли 2015 ба Тоҷикистон 500 000 тонна маводи сӯхт аз ҷумла дар ҳудуди 190 000 тонн бензин ворид шудааст. ин нави сӯзишворӣ вобаста ба тамға дар душанбе аз 5 сомону 10 дирам то 5 сомону 60 дирам арзиш дорад. шикоятҳо аз сифати пасти маводи сӯхт дар нуқтаҳои сӯзишворӣ дар ҳолест ки бо вуҷуди аз 100 то ба 30 доллар поин рафтани нархи як бушка нафт нархи сӯзишворӣ дар Тоҷикистон бетағйир боқӣ монд.